Одамоне ки ҳеҷ гоҳ пир намешаванд. Салом ба як барномаи дигар аз канали Necatop хуш омадед. Дар ин барнома шумо бо одамоне шинос мешавед ки ҳеҷ гоҳ пир намешаванд. Мебинем ки бадани одамон бо гузашти замон чӣ қадар қувват дорад. Вақте ин зани чиниро бубинед, дар ҳайрат мемонед, зеро мардум ин занро дӯстдоштаи писараш гумон кардаанд. Инчунин дар ҳайрат мемонед вақте ки акоси сингапуриро мебинед. Агар сину соли маликаи зебои дунёро бидонед, фикр намекунед ки ҳақиқӣ бошад. Дар охири барнома ҳам тавсияҳои ин зани австралиягиро мешунавем ки нисбати сину солаш хеле ҷавон ба назар мерасад. ҳатман ин масъалаҳо барои шумо шавқовар хоҳанд буд. аммо дар аввал фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шуда онро ба дӯстонатон ҳам пешниҳод намоед ва мо бошад роликро сар мекунем. рафтем. шумо дер боз дар орзуи смартфони хуб ҳастед, аммо маблағатон кифоягӣ намекунад. дар асл смартфонҳо он қадар ҳам қимат нестанд. рости агар шумо онро аз ширкати Азиям маркет дастрас кунед, яъне харидорӣ кунед, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг зада смартфони дилхоҳатонро фармоиш диҳед ва онро зуд ба шумо дастрас мекунанд. Азиям маркет дар хизмати шумост. ин зани чини Лио ном дорад ва бо як нигоҳ ба ӯ шояд фикр кунед ки 30 сола аст. шояд баъзеҳо ӯро 20 сола ҳам фикр кунанд, аммо фикри ин одамон дуруст нест, зеро ин зани чини 52 сола аст. ӯ он қадар ҷавон аст ки ҳангоми сайру гашт бо писараш мардум фикр мекунанд ки дӯстдоштаи писар аст. Лио дар як китобхона кор мекунад. баъд аз паҳн шудани аксҳояш дар интернет хеле машҳур шуд, вале аз кор ӯро пеш карданд. ӯ далели ин ҷавонияшро дар пайваста варзиш кардан медонад. махсусан овбозӣ. Лио аз синни 20 солагиаш инҷониб пайваста шино карда истодааст ва 30 сол мешавад ки ин варзишро раҳо накардааст. ин зан дар ҳар шароите ва дар ҳар ҷое шино мекунад. вай дақиқан даҳҳо ҳазор нафарро дар инстаграм ба худ ҷалб кардааст. Лио мегӯяд аз ҷавонияш замоне ки қонеъ мешавад ки дар 80 солагиаш ҳам ҳамин хел ҷавон бошад. хуб, дар бораи ин зан чӣ фикр доред шумо? агар ӯро бори аввал бинед чанд сола фикр мекунед? фикрҳоятонро дар комментария бинависед. дуюмин нафари ин барнома ки ҳуҳай ном дорад, чунон ки маълум аст аз чин аст. соли 2016 ин марди шанхаӣ лақаби ҷавонтарин бобои солро соҳиб шуд. бо як нигоҳ фикр кунед ки ин мард 40 сола аст, аммо гумони шумо дуруст нахоҳад буд. ҳуҳай дар ҳамин сол, яъне дар соли 2020 69 солагии худро ҷашн гирифт. шумо шояд бовар накунед, аммо сину соли ӯ тақрибан ба 70 сол баробар аст. ин мард бисёри вақт либосҳои ҷавонро пӯшида варзиш мекунад. ӯ бештар варзиши йога ва рақси шикамро дӯст медорад. дар вақтҳои холигиаш бошад бештар суруд мехонад. ҳуҳай мегӯяд ки ҳар касе се намуд умр дорад: биологӣ, равоншиносӣ ва физикӣ. ӯ мегӯяд ки умри равоншиносӣ бо 20 солаи умри физикиаш ба 40 сол ва умри биологияш бошад ба 69 сол баробар аст. ҷавонтарин бобои шанхаиро зуд ба барномаҳои телевизионӣ даъват мекунанд. ҳуҳай сабаби ҷавонияшро дар машқи йогаи худ медонад. ӯ ҳар рӯз ним соат худро ба по овезон мекунад. ҳуҳай ҳам кам хӯрок мехӯрад ва дар канори хӯрок бештар кӯшиш мекунад ки аз витаминҳо истифода барад. ҳуҳай гуфт ки ҳама нақши муҳимро дар ҷавонии инсон ин ҳолати равонияш мебошад. то ҳол мо фақат дар бораи 2 нафар аз ин одамон суҳбат кардем. пас то охири барнома бо мо бошед ва акоси сингапуриро шиносед ки ҳамаи дунёро дар ҳайрат мондааст. ҳамчунин маликаи зебогии собиқаи дунёро мебинед ки бовариятон намеояд то ин андоза калонсол бошад. одамҳои ҳайратангезе ки тамоман пир шуданӣ нестанд. ин мард акос буда аз Сингапур аст. бо дидани ӯ шояд фикр кунед ки ӯ 30 сола аст, аммо ин фикр нодуруст хоҳад буд. синни ин мард ба 54 сол мерасад. шӯҳрати ӯ бошад аз синни 50 солагиаш оғоз шуд. дар он замонҳо рӯзномаю маҷаллаҳо инсонеро муаррифӣ карданд ки 2 баробари синнаш ҷавонтар ба назар мерасид. ӯ бо паҳн кардани аксҳояш дар инстаграм зуд машҳур шуд. беш аз 1.5 миллион нафар дар инстаграми ӯ бинанда ҳастанд ва ба ӯ обуна шуданд. ӯ аз Сингапур ба Пекин рафт ва дар он ҷо диққати маҷаллаҳои маҳаллиро ба худ ҷалб кард. ӯ гуфт ки инстаграмашро барои паҳн кардани аксҳояш сохтааст, на барои он ки мардумро бо ҷавонияш дар ҳайрат қарор диҳад. ӯ рози ҷавонияшро ин гуна шаҳр дод: бояд бисёр ба варзиш машғул шавед, ҳеҷ гоҳ саҳарӣ барвақт ё ними шаб ба ҳаммом наравед, оби зиёд истифода бурда дар як рӯз аз 6 то 8 соат бихобед. чизи дигаре ки боиси ҷавонии ӯ шудааст ин аст ки ӯ на сигор мекашад ва на аз шароб истифода мебарад. хуб, ман дар фикри ӯ розӣ ҳастам. шумо чӣ бардорӣ гиромӣ? ва мо наворо идома медиҳем. фикр мекунед ки ин духтар чанд сола бошад? шояд бигӯед ки 35 сола,
аммо вақте синну соли ҳақиқии ӯро бидонед ҳайратзада мешавед. Ин зани тайландӣ ба ҳамин наздикӣ 73 солагии худро ҷашн гирифт. оё тасаввур мекунед ки духтаре 73 сола шавад? ин чунин маъно дорад ки ин зан хеле вақт пеш бибӣ шудааст, вале бо як нигоҳ ба ӯ ҷуръат намекунӣ ки ӯро бибӣ гӯӣ. ӯ соли 1947 дар шаҳри Бангкок ба таваллуд шудааст. ин духтар аз дигарон хеле фарқ дошт. соли 1964 ӯ тоҷи маликаи зебоиро дар кишвари худаш ба сар гузошт. соли дигараш бошад дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок карданӣ шуд. билохира соли 1965 тоҷи маликаи зебоии ҷаҳонро ҳам соҳиб шуд ва номи худро ҳамчун аввалин маликаи зебоии дунё қайд кард. вақте акси ӯро ки соли 1965 гирифта шуда бо акси ҳозираш муқоиса кунед, фарқияти зиёдеро намебинем. духтари тайландӣ ки бо гузашти 50 сол ҳам тағйир наёфтааст. аммо сабаби ин зебоӣ дар чист? бисёриҳо фикр мекунанд ки ӯ ҷарроҳии зебоӣ мекунад, аммо ин суханҳоро рад кард. ӯ гуфт ки дар тӯли умраш ягон бор ҷарроҳии зебоӣ накардааст, яъне ҷарроҳии пластикиро дар назар дорад. ӯ сирри ин зебоиашро дар варзиши пайваста, реҷаи ғизоии муносиб ва истифода набурдани аз шаробу ва сигор гуфтааст. аммо муҳимтарин нақшро дар зебогии ӯ ҳатман хусусиятҳои гигиенаш дорад. ин зани тайванӣ ҳам боиси дар ҳайрат мондани одамони дунё шудааст. бо як нигоҳ ба ӯ фикр мекунед ки ҳанӯз ҳам як ҷавоне ё донишҷӯи курси якум аст, аммо дар асл ӯ августи имсол, яъне 2020 45 солагиашро ҷашн гирифт. духтаре ки тақрибан ним аср зиндагӣ кардааст, аммо ҳоло ҷавон менамояд. ин занро дар инстаграм 1 миллион нафар мебинад, яъне обуначӣ дорад. ӯ сабаби ҷавониашро дар инстаграм ин гуна шаҳр дод: барои ҷавон мондан бояд бисёр сабзӣ истифода баред, бисёр об бинӯшед, ширинӣ камтар хӯред, витамини С истифода баред ва чеҳраатонро массаж кунед. аммо аз ҳама асос об аст ки нақши муҳим дар зебоӣ ва ҷавонии шуморо дорад. агар ба пӯст оби лозима бирасад, дигар барои пир шуданаш хавотир нашавед. ҳоло бошад аз Осиё ба Австралия меравем. ин зани австралиягӣ 43 сола аст, аммо хеле зебо ба назар мерасад. ӯ модари ду кӯдак буда дар мактаб кор мекунад ва дар вақтҳои холигиаш ба навиштани китоб машғул мешавад. ин зан чанд баробар аз синни солаш ҷавонтар ба назар мерасад. вале сабаби зебоии ӯ дар чӣ бошад? худи ӯ мегӯяд ки барои ҷавон мондан пеш аз ҳама бояд варзиш кард. илова бар ин массаж кардани бадан ва реҷаи ғизои солим нақши муҳимеро дар ҷавонӣ ва зебогии пӯст дорад. ба гуфтаи ӯ ҳар кас бояд дар як рӯз 5 ё 6 бор ва ҳар бор кам кам хӯрок хӯрад. дар хӯрокҳояш бештар ҷурғот, моҳӣ, салат ва мевагӣ истифода мебарад. хоби хубро ҳам фаромӯш накунед ва бештар оби тозаро бинӯшед. ҳоло бошад навбати шумост, бародарони гиромӣ. шумо барои ҷавон мондан кадом роҳҳоро истифода мебаред? дар комментария фикрҳои худро бинависед ва дар ҳамин ҷо ролики мо ба анҷом расид. то видеоҳои оянда, дар паноҳи худо бошед. хайр. тамошобинони гиромӣ, агар шумо варзиша сарфаҳм равен, агар шумо мухлиси футбол ё ки ҷанг ё ки ягон намуди дигар намуди варзишҳоро бошен, шумо на танҳо аз тамошои онҳо ҳаловат мебарем, балки боз шумо дар ҷангҳои онҳо метавонед, дар муҳорибаҳои онҳо метавонед пул кор кунед. барои ин кора кардан шумо бояд дар ширкати 1x даромада ба ссилкаи дар зери ҳамин видео буда закрепит кардаги даромада регистратсия кунед. дар вақти регистратсия пурра гузарен ва инчунин промокоди некара истифода баред ва барои ин кор шумода 5000 рубл барои депозити аввал бонус дода мешавад бе пул, яъне шумо медорен истифода мебарен. маълумоти бештар дар комментария закрепит карда шудаги.